ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Auto TV. ирӯз 24 январи соли 2024 1000 рубл 124 сомонӣ. ирӯза навор дорем. ВАЗ 2115 Daewoo Next дорем бародар азиз. Opel Hatchback, Gazelle фурӯшӣ, Volkswagen дорем, BMW 5, Mercedes-Benz E-Class дорем, Toyota Camry дорем бародар азиз. хулоса беҳтарин мошино барои шумо тамошо кунед. хоҳишай ҳаматон по-братски ҳамин наворда лайк бизанен, адуши дастгирӣ кунен, подписатсия кунен. мақсад аз канали мо хона мошини арзон меёбем бародар азиз. барои реклама кардан агар дар шумо хона боша, мошини замини, квартир, техника ва аппаратҳо боша, агар имо WhatsApp сурат мошорӣ кунед, рекламаш мекунем, фурӯш намемонем бародар азиз. хоҳишай ҳатон лайкро бизанен. дар мо комментар менависен аз кадом маркаи мошину замину маъқулай. мо ҳаракат мекунем навор кунем аз рӯи комментариям. качес бара баланд дамонен, навора бо диққат тамошо кунем. маълумотро бо диққат гӯш кунем бачаҳо, эълон асар мекунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra бародар азиз дар ноҳияи Вахш қарор дорад. солиш 94. нархша меган 34000 сомонӣ. инами ҳолат, инами состояние. газ плюс бензин кор мекунад. мотори 1.8, коробкаш механика. состояние мошин дараҷаи аъло бародар азиз. рақамҳои телефон, дастӣ, WhatsApp ҳардуш кор мекунад. ҳуҷҷатош 1 сола пра ҳастай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳалиш намешавад, толка сум дар кор. 34000 сум меган. бародар азиз, мошинда бениҳоят расходи фасон кардаган. хулоса ки ҳамин мошин қонуну қоидаш қатъи. лабой ҷош 100%ай. ҳамин ҳай кардан мегардем бачаҳо. қонуну қоида фасон барои мақсад корбори зиндагӣ ҳама тарафа таксӣ мезанӣ. лабой ҷо хулоса мерава. омада тафтиш кунен, ҳамин проверка кунен, мошина бигирен ва усто бурен марамат бо. аз номи канали Auto TV, Saudo TV гавзан арзонтон мекунад. рақамоша занг занен, муомила кунен бародар азиз. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи қалаи дашт меган, ба семенблок бардоштагианша. нархша 110000 сум мега. бо савдои хубам мешавад бародар азиз. ду комната замин хона 6 сотих замин масоҳат дорад. дар ҳамин назди раҳай, хулоса ҳамин ҷои зурда қарор дорад. ин ҳамин зане ки дестен ҳамин қабар доштагиан. ду комната хона. рақамҳои телефон, WhatsApp ҳардуша занг занен, маслиҳат кунен. ноҳияи Файзобод, деҳаи қалаи дашт, аз шоҳроҳ мега тахминан 100 метр масоҳат дорад. раҳ 6 сотих замин, ду дархона, об свет дора, ҳуҷҷат дора, лоиҳаи сохтмонам дора. хулас камбудӣ надора. нархаш 110000 сомонӣ. бо муомила ҳам дора. алиш ҳам мешава. ба квартира дар шаҳри Душанбе бошад, духонага мега. мақсад болои суман метантон бародар азиз. марамат занг зан, муомила кунен. оид нарх навош гап занен кунен бародар азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Next краскаи сирх бачаҳо дар ноҳияи шаҳри нав, солиш 95. нархша 16000 сум меган. ҳамиро рӯи кардан, хулоса хоҳиш кардан ки срочно фурӯшай. ҳеҷ кас нест ки ҳамиро ҳайк намеган. худошон Россия ракян. мақсад дар хона мошин вақте бисёр беса вайрон мешава. ба ҳам хотир фурӯхтасан, газ бензин ҳардуш кор мекунад. краска тозака, мошинча нахаду. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотори 1.6 механика. рақамҳои телефон, WhatsApp ҳардуш кор мекунад. ду балони пеш нав. балонои қафо нормалниан, акр нави пачка не нормални. краскаш сирх, хадавоишам соза. сабаби фурӯхтан Россия ракем. ҳеҷ кас нест мошина ҳай кунад. ин ҳамин қадр маълумот бародар азиз. бо худотон рақамҳои телефон, WhatsApp ҳар ҷо занг занен, муомила кунен. 16000 мега. бо арзон ҳам мешавад бародар азиз. мумкин ки бо кам беш, мақсад 1000-10000 бихам ба бачаҳо. солиш 95 дар ноҳияи шаҳри нав. барама занг зан, муомила кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. бачаҳо ки хонахар ҳастен, тамошо кунед. квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 7 километр қарор дорад. 450000 сомон нарх. ду комната 4 сотих, бахшиш 4 этажа қарор дорад. 75 метри квадратӣ, об свет дора, кор мекунад. рақамҳои телефон, WhatsApp ҳар занг зан, маслиҳат кунен. хона дар 7 километр қарор дорад. чорушона рӯ ба рӯи бозори Ховаронда қарор дорад. об свет, Wi-Fi дора, отопление, кондитсионер, хулоса тенҷи бад пони шароитоша зур кардаган. касе ки мехара, марамат занг зан, муомила кунен. просто ҳамин и апашкай мақсад мега ки сумон дар кора ба ҳамин шароит мақсад ҳозирашта вазъият безеб шага мега ба ҳамин ҳолат мақсад фурӯхтисемша.
450 та бо мобилия ҳам дорад бародар азиз. Телевизор дорад, балкон, қонуну қоидааш хати рахти хоби кӯдакона фасонаи хулоса хонаҳошона мақсад зури бар ремонт кардаган ремонтҳои замонавӣ балкон фасон дорад. Марама бо мобилия кинен занг зада масъала кин бачако. Рақамҳои 0139 ёки 555 WhatsApp ҳар занг зада масъала кинен. мегзарем ба панҷум газели фурӯшӣ. Газел харо тамошо кинед ака. газели фурӯшӣ соли 2006 дар ноҳияи Истаравшан 55 та мегам мерай порта яга мегири ёки порта дара мерай 90-100 ҳазор мегири. Амира бихарем бачако роли портера 100% бозӣ мекуна. 55 та бо мобилия ҳам дора. мотори 405 инжектор задагианша. рақамҳои 920 ёки +7 963 WhatsApp да муроҷиат кунед аз номи канали Auto TV занг занед бо арзонтон мекунам бародар азиз. алишам мешава ягон намуди Opel Astra G Zefiro боша мега ягон нам мошинои фасон боша мақсад ки амин нарх намода ба арза алиш мекунем. масъалаи алишида бачако занг занед муомила кунед. касоне ки Mercedes дорен сечка хоб Caravan Astra G Zefiro дорен метавонед занг занед муомила кунед. хош айҳонатон бачако пабратски подписатсия кунед, лайка бизанед, зангулара зер кунед. бисёрои мақсад менависанд ки хона мошини арзон охи подписатсия карден зангулаш хати хона мошин нав партен хабардор мешин. бисёриҳо мақсад хабардор намешаванд. шашум мошини фурӯшида мегзарам бародар азиз. BMW 5 мақсад касоне ки харидори BMW ҳастед марамат соли 2004 дар шаҳри Хуҷанд қарор дора. любителои BMW марамат нигоҳ кунед ака. нақша 82 та мега сӯзишвориш дизел, мотор 3 автоматика, инами тенҷи бад, дисковошки залай бад, фасон кардагай мошинча бел мақсад бе расходай. ҳай мекунед мегарем фақат ягон грамм расходш намекунед. мошин идеал нест аст, яъни ҳама ҷош кор мекунад. тонировка, техас мотор нав, харидори аниқ занг занен. мақсад бо камбеш муомила мекунем. срочна фурӯшӣ бо нархи 82 000 сомонӣ соли 2004. инамида занг занед муомила кунед. бачакои азиз, барои реклама кардан рақамҳои 931 дар боло мондагии имо WhatsApp. мақсад хона дорен, заминай, мошина, квартира, техника, аппаратура, чизе ки дорен барои фурӯши реклама имо WhatsApp рӯиш кунед. дар фурӯши реклама мегзорем. ҳаракат мекунем ки савдо намонем бародар азиз. муроҷиат кунем, кортона бидакунем. мегзорем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Volkswagen Golf инами ҳолат солиш 98 дар шаҳри Душанбе 38 000 сомонӣ нарх. сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.4 коробкаш механика, фасонаки хушроҳак дар ҳолати хубай. электропакет люк занг занем муомила мекунем. мақсад ҳамаша дора. электропакетай люк ҳам дорад. бо гап мезанем нашоти нарх навош 38 та мегам бо савдо ҳам мешава. краска тоза, мотор 1.4 камрасход, салон тоза хушроҳакай, балонош 80-90%, краска зур, мотор коробка хадавои тенҷи бад. касе ки дар кора мақсад мега нафари дар кора мошина бигирада ҳай карда бигарда. сӯзишвориш бензини холӣ, газ, дизел задаги нестанша. ҳолатиш хулоса хубай, боли мени ҳай мекунед мегарденша. Volkswagen Golf харо марамат занг занед муомила кунед. рости бачако бисёр бад дар комментария менависанд ки рақамотонам мақсад монен чӣ хеле кунем ягон хона мошина баъд фурӯш. имо WhatsApp дар рӯи экрани шумо бародаред занг занед муомила мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi бародар азиз солиш 96 дар шаҳри Кулоб қарор дорад. 19 000 мегам. варианти алишира гуфтагӣ нестам бародар азиз. 19 000 меган дар шаҳри Кулоб. газ бензин ҳардуш кор мекуна. ҳолати мошинча тенҷи бад хушроҳакай, мақсад камрасход, мотор 1.6 коробкаш механика. рақамҳои телефонам мондем, занг занед масъала кунед. ҳами дар рӯи ҳамин экрани шумо кадом номеро монда ҳамуда занг бизанем бародар азиз. ҳам хеле гуфтагиан чизе менависем ҳамаша мақсад ҷавоб метем. занг занем маслиҳат мекунем. салоншан тозаакай. хоб балонои ақибаш мақсад средни. полни мошинчара нега дар русидаг ҳама тарафа нав кардем. хадавоиш зури бад, тенҷи бадай, расход надорад. расходаш 10 литр дар 110 километр мегардад. занг занен ҳамаша мефаҳмонем гуфтан 19 000 ҳозираш мега ва камбеш муомилаи сӯзам дора. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2114 бародар азиз соли 2004 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошинчара молодежник кардаган барои ҳай кардани худшон тайёр кардаган. нақша 17 000 мега бо муомилаи сӯзам дора. балонош ҳолати кӯрӣ, краскаш тенҷи бад, газ плюс бензин кор мекунад.
мотори 1.6 коробкаш механика рақамҳои телефонам мондем муроҷиат кунед бародар азиз. Лада ваз 2114 маромад. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка ходовой зурибат 100% ходовоиш, аккумулятор нав, фарои зур, яксола ҳуҷҷат, срочна бо нархи 17000 сомонӣ фурӯхта мешавад. номерошам 2114 падарка, соли 2004 маромад занг зад муомила кунед. агар ҳамин наворо маъқул бошад дар комментария Auto TV ба пеш рақами 5 бизанед. ҳамин комментария бисёр кунед бародар азиз. ҳамин навор чӣ дорад? Комментария лайк дорад, подписатсия дорад. аддуши дастгирӣ кунед бачаҳо. фақат дастгирӣ 26 зур мешавад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz E-Class равон кардан қабул кардем бародар азиз. соли 2006 дар шаҳри Душанбе. нақша 75000 мега бо муомила дорад. сӯзишворӣ дизел, мотор CVT автоматика. инами састани ҳамин ҳолат Mercedes харо маромад занг зад муомила кунед. E-Class соли 2006. комплектатсия люкс, ҳама ҷош қонуну қоида. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочна фурӯшӣ бо нархи 75000 сомонӣ. вароити алиша гуфтагӣ нестам бародар азиз. ҳолати мошина гуфтан тенҷи бад. салон кожа даридагӣ надорад. хоб масъалаи кузов пусидагӣ, задагӣ, варид кардагӣ хеле гуфтагӣ нестам бародар азиз. нашоити тарафҳош занг мезанем, муомила мекунем. рақамҳоям 910 охираш 8080 занг занем аз номи канали Auto TV. бо муомилаи сӯза ҳамроҳи шумо мекунам бародар азиз. сӯзишворӣ дизел 75 мега, мотор CVT автоматика. маромад занг зад муомила кунед. нархнавоша гап занед. мегзарем ба 11 хечибеки фурӯшӣ. Opel Astra дар кузови хечибек бародар азиз. мақсад қабул кардем. солиша 97 меган. состояниш зури бад. нарша 35000 гуфтаган ҳозирашда. газ плюс бензин кор мекунад. салон тоза. мошинча камрасход, мотор 1.6 коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нахаду қарор дорад. мошинчаро мегирен, ҳай мекунен. маромад мақсад касоне ки ҳавасманди хечибек дорен 35 мега бо муомилаи хубам дорад. рақамҳои телефоншон ҳами 902 охириш 930 занг зад муомила кунен. ҳамин наворда лайк занед, дар канал подписатсия кунен. фақат адуши дастгирӣ кунен. прости ҳамин навор мекунем 10-12000 просмотр, даҷо 15-20000, не ки ҳамин 400-500 лайк. мақсад нигоҳ кунед ҳамин навори моро ҳозир мекунад чанд қа просмотр гирифтагай, чанд қа лайк дора. хоҳиш ҳаматон лайкотонро бизанед, дастгирӣ кунен. аддуши масъалаи мошини қатъи дар шаҳри Душанбе 35 мега муомилаи сӯзам дорад. газ плюс бензин занг зад муомила кунед бародар азиз. дӯстони азиз, рақами барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира 931 07 9997. WhatsApp имо занг зад муомила мекунем. сурати маълумотои хона, мошина рӯи кунед, рекламаш мекунем, савдо меёнем. хоҳиш ҳаматон лайкҳоро занед, дар комментария Auto TV ба пеш нависен. мақсад шумо чӣ хеле ки хостен аз солюсион кадом хона мошина мо пешниҳод кардем баҳри шумо. итараф кори шумо. навора падилса кунен, мошинхоро рӯи кунен, хонахоро рӯи кунен, лайкҳоро занед, навора паҳн кунен. хоҳиш ҳаматон